салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F аст бародаро. Солиш 93, сӯзишвори гази бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро заводид мешавад, мотор коробкашам соза. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нарша 18000 сомон гуфта истодаи. Харидори аниқ боша бо муомила дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз ҳисоби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародари азиз, якта каравани састани бениҳоят хуб шуфтем. Соли 2003, сӯзишвори дизел, кузов универсални, объем 2, коробкаш механик, состояниш бениҳоят хуб. Мошин бародаро аз Беларусия овардаги, состояниш хуб аст, задаги, писдаги, варид кардаги ягон чи надора. Родной краска, салон тоза, кожа, люк дорад, 4 дар электропакет. мошин турбо дора, хулоса ягон расходу камбуде, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Москва, соҳибаш бародаро Тоҷикистон мерава. асосан варианти алиши аст ки ба ягон мошини дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. нарша 530,000 рубл мега, камтар савдо мешавад бародаро. чӣ хеле гуфтем, асосан алиш мешавад ба мошини Тоҷикистон. марҳамат, касоне ки мошини алиши дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана ватсапа муроҷиат кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дигар мошин мо боша бародаро Nexia аст ки дар комментария пурсидаги буданд. солиш 95, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро 100% мегӯяд, задаги писдаги надора, моторш соза, дуд намекунад, масъала мегӯяд намехӯрад, 4 та баллони нав дорад, сорошна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар исфара бародаро. дигар арзон намешидай, нарша 12 та мега, савдо намешавад. ахирон нарша, касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки шервали ластити пурсидаги будед, як таёфтагим соли 2005, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолатиш беҳтарин, электропакет, мотор, коробка ходои 100%, мультирул, сентр замок. хулоса мошин бе ягон расходи камбудия, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 40000 сомон мега, харидори аниқ боша, савдо мешавад. варианти алишерам ҳаст ки ба ягон Opel ё ки BMW хати алиш мешидай. марҳамат, касоне харидор ҳастед ё ки мошинои алиши дошта бошед, рақами рӯи экрана занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Astra караван аст бародаро. солиш 2002, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин краскаш тоза, мотор, коробка ходовоиш соз, задаги писдаги надора, салоншам тоза, баллонош ҳолати хубда қарор дорад, ҳуҷҷати солон надора. мошин бе ягон расходи камбудия бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Корвонда, нарша 70000 сомон мега,
خریدار انیق باشد سودو میشه برادرو. کسانی که خریدار هستید رقم روی اکران در زنگ زنید معلومات پرتر از صاحب ماشین دسترس کنید. رقم 3330 در برادرو واتساپ دارم، میتونید که طریق واتساپ مراجعه کنید معلومات ایلاوگی را از صاحب ماشین دسترس کنید. دیگر ماشین مرسدس هست که برادر پرستایی بودن. سال 2001 سوزشورش تنها بنزین، کузов седан، объем 2 коробкаш механик، ҳолаташ беҳтарин. ماشین تا آخر январ ҳуҷҷатош муҳлат дорад. мотор коробка хадаваш 100%, задагӣ пустагӣ надорад. бе ягон камлия бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 55000 сомон гуфта истодаи. харидори аниқ боша бо камтар мега савдо мешава. варианти алишам аста ба ягон каравани масъала ки состоянияш хуб боша алишам мекунад. маълумот бародарон ки харидор ҳастед ё ки каравани алиши дошта бошед, рақами рӯи экран дар занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. این بود یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردوندیم. شما را همین ماشین، خانه، زمین، کوارتیر چه برای فروختن یا که رکلام داشته باشید، در نمره ایما واتساپ ما صورت و معلوماتش را روان کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. و برادران کانال در مهمان هستید حتما ابونه شوید، چون که هم روزه از نوارهای نو با خبر شوید. رحمت برادر، برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتان از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا نوارهای آینده.